Хуб, дуруду эҳтиромот ба мардуми азиз, бинандагони бениҳоят гиромӣ. Умедворам, ки якояки шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошед. Имрӯза суҳбати мо дар мавзӯи мо, гӯем ки мавзӯи ду тараф мешавад, ҳам Тоҷикистон ва ҳам Эрон. Президенти Эрон Раисӣ аз олам гузашт. Аз олам гузашт дар ҳолати сафари корӣ барои миллат, барои ватан ва барои сарзамин. Ин сафари корӣ дошт, ки ҳамаи мо шумо медонем, ки гӯем, як кишвар ҳолатҳое, бигем, ки ҳаво абр мешава, вазмин мешава ё як чизҳое ки мешава, яъне синоптик мегӯянд ба забони русӣ, он кишварҳо ӯро медонанд ва ӯро меомӯзанд, ҳатто ки як ҳафта баъд чӣ мешава, имрӯз як ҳафта баъдам медонанд, ки иқлим ба кадом тараф тағйир меёбад. Дар ин ҳолат ман фикр накунам, ки бигем, ки Раисиро огоҳ накарданд, ки яъне иқлим дар минтақаҳои кӯҳзамини мо нохуб мешавад, абр, борон, сел омада истодааст, мисол, бисёр иқлим иқлими хуб нест, ҳолати парвоз нест. Аммо барои хизмати мардум, бигем, ки парвоз кард, рафт, бо ҷони худ барои миллаташ бозӣ кард ва охираташ обод шава. Бигем, ки ҳамин хел як садамаи чархбол, яъне вертолёт дучор шида, бигем, ки президенти ин кишвар Раисӣ аз олам гузаштанд. Як сухани хубам гуфта буданд дар Тоҷикистон, яъне ки ин дӯстии мо, пешравии мо ба кадоме маъқул ҳаст, нест, ин аз они мост, яъне ки кадомеро хушбин ҳаст, хушбин нест байни Тоҷикистону Эрон, бигем, ки яъне дӯстии халқ, бародарии халқ, бародарии ҳамзабонҳо, ин дигар ба кадоми маъқул аст, маъқул нест, ин дигар дастоварди мо ва пешравии мо аст, ки мо метавонем, ки оҳиста оҳиста миллата, яъне як кунем, мардума як кунем, забономон як ҳаст. Дигар мо метавонем, ки як союзи, бигем, ки форсӣ созем. Хулас, чандин мақсадҳо ва маромҳо қатӣ буд. Ба ҳар ҳол, охираташ обод боша. Барои хизмати мардум, гӯем, ки аз олам гузашт. Имрӯз агар ҳамин хел ҳодиса, ҳамин хел ҳолат шида истодааст дар Тоҷикистон, мана миллата об зада рафта истодааст, ватана, сарзамина, халқ зери об аст. Гӯем, президенти мо кадом бутулка қатӣ дар куҷои қичоқ гирифтагӣ, хов аст, задагӣ маст, коньякай, водкай, вискира, айҷош намехеза, ки як бор ба ин миллат, бигем, ки як кӯмаке куна. Ҳадди ақал мо надидем. Дар ҳамин қариб таги 20 рӯз зиёд мешава обхезиҳо, хеле мардум, бигем, ки аз хеле мардум аз байн рафтанд, хеле хонаҳоам аз байн рафтанд, хеле қишлоқҳо, зиндагиҳои мардум бисёр хароб ҳаст. Аммо мо надидем, ки президенти Тоҷикистон ҳадди ақал армияра ё Кумитаи ҳолатҳои фавқулода, яъне МЧС мегӯянд, кӯмак. Дар он мардум равон карда бошад. Албатта, ки мурдаҳои худошона худшон бироварда истоданд, зиндаҳои худшона худшон кашида бераҳа кардистанд. Ана дигар барои мардум кӯмаке аз тарафи ҳукумат, бигем, нест. Ва Эмомалӣ худаш рафтанаш мисли ин, бигем, президенти раҳматӣ, президенти Эрон Раисӣ не, дар бутулка қатӣ хов аст худаш, аммо на МЧС мерава, на ҳарбӣ мерава, на духтур мерава ба сари ӯ мардума, на як кӯмаки, бигем, ки як авқотӣ ба ӯ мардума равон карда мешавад. Мо то Туркияро курпача равон кардем, одеял равон кардем, то Қазоқистон одеял, то Афғонистона роҳӣ кардем, якам худмонда наёфтестем ягон одеял ай, курпачай ба мардуми худмона барем, битиемаш, ки то ки мардуми мо, ана, бигем, аз ӯ курпаву курпачаҳо, бигем, ки баҳрабар шаванд аз ӯ гармиҳои худмон. Тамоми ҷода ёрдам кардем, худмонда ёрдам карда наметонем. Мошинҳо роҳӣ карда, рақсҳо карда, бозиҳо карда, тӯи консерт дуруни Душанберо тов дода роҳӣ кардем, тамоми ҷода кӯмак. Не ки ай худмон нам болотарак дашидагӣ аст, дигар ҳамаро об бурдааст, мо наметонем. Вертолёте ки барои хизмати ин миллат, барои Тоҷикистон харида шидагӣ аст, барои ӯ набираи Раҳмонов кайфу сафо дора, дар вертолёт отдых дора, блогерош қатӣ кайфу сафо сувор мешава, ҳамон вертолёт як нон гирифта ба ӯ миллата бурда наметавона, ба халқи худша парвоз намекунад. Ҳамон гостиницае ки набираи Раҳмонов бо блогеро 600 квадратный метр да хов мерафтанд, имрӯз халқи тоҷик дар кӯча хов аст. Як гостиницаи ватанӣ Тоҷикистон ӯро қабул карда наметавонад. Намедонам, як общежит, як ватанӣ, як гостиница нест, ҷои хов нест. Мардум дар кӯча хов ҳастанд, мардум бечора дар кӯча хованд, ҳечи надоранд. Тай клеёнка да ҳадди ақал як палатка бурда наметаванд, ки мардум, ма шумо ҳами тай ҳам палатка да ховре, шумо ҳам шаҳрванди кишвар ҳастед, як, намедонам, нон мехӯрен, як чи аст, як зиндагӣ аст. Уҷа инсонҳои калонсолҳо аст, ниёз ба дору доранд, ниёз ба духтур доранд, занҳои ҳомиладор ҳастанд, ниёз ба дору ва ба духтур доранд. Ана, бигем, уҷа дигар инвалид ҳаст, уҷа дигар бемор ҳаст, гуногун беморҳо ҳастанд, ки ниёз доранд ба дору, ба духтур, тиб ниёз доранд. Яке мо надидем дар Тоҷикистони мо, ки як дона тиб ё як дору, як палатка ё досрочно як пункти палаткавӣ, бигем, ки скорый пункт кушода шавад, ки барои мардум, ку шумо хунук зад, касал шидем, тарс ҷиқид, тарсидӣ, намедонам, як аз тарсам одам бемор мешава, як дору битем, як, намедонам, як армияро равон кунем, ку мардум ҳамун хонаву дарша як бибинанд, ягон мурда пурда боша, бикашанд, бибироранд аюҷа. Хулас, ин чиз аз тарафи Тоҷикистон дида намешавад. Сабаб ҳамун президенти Тоҷикистон задагӣ водкара, бигем, ки ҳамун пиён ки ҷоида хов аст. Аммо президенти Эрон ба ҳар ҳол, бигем, ба ҳамун хизмати миллаташ, ба ҳамун барои сафари корӣ, бигем, дониста, бале ки медонист, ки ман боварӣ дорам, ки иқлим дар кӯҳистон, яъне ки абр, борон мешавад, хуб нест парвоз кардани чархбол, яъне ки қадар хуб нест, ҳамаира медонист. Ман фикр накунам, ки намедонист, не ки барои халқ, мардум хест ҳаёти худ қатъӣ, бигем, ки бозӣ кард ва рафт. Инами рӯзда, бигем, гирифтор шуд. Воқеан як қаҳрамон аст, на мисли акай Раҳмонов, арақа зада зада, коньяка зада зада, дилиш айкор мондагӣ боша, бигем. Оле барои мову шумо акай Раҳмонова дилиш монд, мегӯянд ку акай Раҳмонова дилиш аз чӣ монд? Акай Раҳмонов зад коньяки ғадора, духтур спасать карда натонист, барое ки мезад, гӯш намекард ҳеҷ кара, задан мегирифт. Духтур запрет монда буд, наза, гуфт, арақа бисёр наза. Оли дурӯғ аст, ки уҷа дору надошта, дига чӣ надошта, як пропаганда кардан, ки мардум, бигем. Ман ира аниқша ёфтам, духтура гӯш накард. Духтур гуфт: «Наза», задан гирифт, задан гирифт. Хоб, откачка. кардан нашид, дусе бор откачкаш кардан намешава. Гуфт, ки дав ҳар як дачаи Раҳмонов, аму акашда, барои ҳамун касали дил откачка ва ғайра аппаратҳо ҳамаш вуҷуд дорад, дору дармонош, запасош қатӣ вуҷуд дорад. Гуфт, арақа бисёр зад, ҳамун коньяк, водкаро аралаш кард, зад, короче, дилиш набардошт, гуфт, халос, тоқат накард, касали дил дошт, тоқат накард. На мисли авлодои Раҳмонов дар болои бутулка мебаранда ино. Ҳоли худи Раҳмонов ҳам комрӯз дар болои бутулка мебарад. Бигем, президенти Эрон боша, барои хизмати миллат ва хизмати мардум, барои, бигем, ки халқаш, бигем, сафари корӣ, бигем, ки аз дунё гузашт. Ҳамин хел аст. Албатта, барои ҳам мегӯем, ки охираташ обод боша, бигеми, инсона. Ба ҳар ҳол, баъд дар бораи, бигем, ки мисли инаи Раҳмонове, ки мо дорем, либоси миллӣ гуфта даъво мекунад, худаш ва авлодаш либосҳои аврупоиву амрикоӣ мепӯшанд. Мо надидем боре ҳам президенти Эрон, мисол гирем, ҳамин инсон воқеъ ягон бор дар ҷое ҳам даъвои либоси миллӣ накардааст, аммо худаш ҳамун либоси миллӣ қатъӣ мегашт. Ва президенти Покистон ҳам, президенти даъво аз либоси миллӣ намекунад, леки худаш либоси миллӣ ҳамун, бигем, ки давлати худша мепӯша, мегарда. Ё гуногун президентҳои Малайзия биё мегирем, любой давлатҳое ки ҳастанд, ин цо ҳастанд ку африқоиё, бибинед, ҳамуно ҳамун либосҳои миллии худшон қати президентошон сафари корӣ мекунанд ё дигар дигар чизора. Аммо мо боре ҳам дар ҷое надидем, ки як президенте, ки даъво аз либоси миллӣ кунад ва худаш ва авлодаш ва тамоми коргарош, бигем, тамоми ҳамун парлумонаш либосҳои аврупоӣ пӯшанд, бишинанд, барои мардум даъво аз либоси миллӣ кунанд. Чизе ки нест, нест, мо надорем, ҳадди ақал намунаша надорем. Чизе ки нишон, намунаша нишон битен, либоси миллира намунаш ҳаст? Нест. Ва инсонҳо мехезанд, рӯзи дуроз ҷанг бо либосу латаву, намедонам, эзору турсику луфчик қатӣ ҷанг кунанд. Ин тараф муллоҳош ҷанг мекунад ба эзору турсику луфчик, ин тараф, бигем, ки демократош ҷанг мекунанд ба эзору турсику луфчик. На самом деле ҳар ди тарафам чи ҳамон, бигем, ки муллоҳо, чи Эмомалӣ Раҳмон, ҳамин ду тарафа вазифааш, ҳамун кораш. Ман фарқият дар байни муллову демократҳо надидам, яъне ҳамин ҳукуматдорҳо надидам фарқият дар байнашон. Ҷанги ҳарду ҳам дар болои турсики луфчику эзору румол аст. Ҷанги ҳарди ҳамин: якеш мега, ки ту бупӯш, якеш мега, ту напӯш. Инами ду кас байношон ҷанг дорад. Дар мобайн сарсону саргардон халқ мондагӣ аст, халқи бечора, халқи оддӣ мондагӣ аст дар байн, халос. Як инсоне, ки даъво аз як чӣ мекунад, бояд аввал худаш пример боша. Ман ира 100 бор мегӯм, ку аввал худаш пример боша. Ман як каса бугӯм, ки бародар, бибуро майдон, барое ки ман худам пример ҳастам. Барои ман худам дар майдон биромадагӣ, мисол, 10 сол мешавад, дар майдон ҳастам. Яъне ин чизе аст, ки пример аст худам. Ман як каси дигарра намегӯм. Мана қаҳрам мекардагӣ дар ҳолате, ки касе, ки дар ҷое нести, як одама аз ҳамун ҷо насиҳат мекунад. Ҳамин ҳолат якду одам буд дар ҳамин, бигем, ки 24, ҳамин гурӯҳи 24-да якду одам буд. На рӯш маълум, на ҳеҷ маълум нест. Ҳама қадар пинҳоне ҳастанд, ки бовар кунед, агар қуян битарса, ӯ қадарча пинҳон намекунад. Яке қуянам дида, хичона пинҳон мекунад, ҳатто ки мо намебинем ӯ ки аст. Рӯш видеовызов қатӣ, звонок қатӣ моро насиҳат мекарданд. Ман гарани қаҳр мекарда. Ман мегуфтам, ки ту як бор рута нишон бите, ки ту маро насиҳат мекунӣ вообще-то? Ман хеле чиза қабул надоштам. Ман открыто мегуфтам, ки ман қабул надорам хеле чиза. Бародар, бибро, пеш бидро ва ман аз ти ибрат бигирам. Барои ҳамин хеле набоша, барои ман дар кор нест. Ки ту мара насиҳат накун, мара ёд, мара инай таки, инай кора, инай таки, инай кора. Ба бисмилло мегӯм, як борам кардагӣ нестам. Гуфтагиша бешухӣ, яду бор аввал ҳ мегуфтум, майли, ака, майли мегуфтум. Ба рӯз гуфтум, ки ты худат вообще-то? Ӯ яташ мебироя, мега: «И акара ман мешиносам». Мада похуй нестай, ту мешиноси, намешиноси, бибиро, гуфтам, пеш бидро, ами аката бугӯ, кияй маро омадааст, маълимагӣ мекуна болои сари ман. Гуфтам, номаълум ки асту, ман намешиносамшу, ки аст, чи аст, чӣ кор кардааст худаш? Э, ака басавод аст. Э, ман задагӣ нестам, гуфтам, диплом пипломуш қатитари басавода. Ҳамин камбудиё, ҳамин ҷанги ҷанҷоло, бигем ки як замоне шида монд. Баъд гуфтем: «Хай, ҷура, ҳами акаҳо чон мубориз бидияну мо зря дар иҷа худомон овора карда дар майдон биромадем. Пас марҳамат кунанд, хичон пеш бидроянд, дигар мо қафо мегардем, мо да дар кор нест. Ҳамхе басаводо хичон биброянд». Ин ҳами хел нами, бигем ки нами масъалаҳо. Барои ҳами, дӯстои азизам, бибинед, инсонҳое ки худтон пример шед. Агар шумо либоси миллӣ мехоҳед ва аз президент саркардагӣ, тамоми ҳукумат, учреждение ҳо, бигем, артист, раққосаҳот ва ғайраҳот, кӯшиш кунем ба либосҳои миллӣ барои мардум таблиғ карда, бигем ки биброен, то ки мардум аз шумо чизе боомӯза ва ёд бигиранд. Халос, дигар чизе нест, ҳоҷат дар ӯ нест. Ҳамин мулоҳот ҳам 24 соат ҳамин разбор и, бигем ки ҳамин эзору турсики лифчик доштанд. Мо хаста шида будам аз ҳаминошам. Иш мега бупӯш, иш мега ту напӯш. Вале мисли ҳамоне ки дар мега вақти ҷанг як минтақа будааст, дар ҳамон байни кӯҳистон, аз ин тараф мега кулобиё меомадастанд зада зада, бигем, кулобиё мегум, аз ин гурӯҳи, бигем ки ҳозираи Ҳизби Халқи Демократӣ, Фронти Халқӣ, мезаданд, меомадиянд, мегирифтияну минтақара. Ҳамҷа бичара яду мусфед будааст. Ӯ мусфедо фақат ҳам гусфан пусфан кишта, ёра шикамошона сер мекардааст. Ва аз ӯ тараф ҳизби исломӣ, бигем, Наҳзати Ислом меомадааст, гурӯҳи вош. Вақте ӯ минтақара во бигиранд, бо мусфед бечора барои ӯра ҳамун гов мол кишта, ҳамун қишлоқа мусфедош бо нону ов мекардиян, ӯра медодиян, бихӯрен гуфта. Як рӯз кадомеш савол додааст, гуфтааст ки: «Бобӣ, ҳам чанд бор ҳам бобиё ҳам шиштагӣ бобиёра гуфтааст: «Бобиёи азиз, мо ҳам чанд бор ҳам нон намаки шуморо хӯрдем, хай, ӯам омадан хӯрдан, ҳамин қурбони чашмои шумо, аки мо ку зиён нарасондем, намедонем, аку о зиёнтон расондан, нарасондан, не ки мо ҳамин зиёнтон нарасондем. Ҳамин як чира мехоҳем, шумо як баҳо битед, ҳамин мардум да мисол бифаҳманд, ҳамин мардум, ҳамин мо бачаҳои хубем ё ки ӯ бачаҳои хубанд». Ҳам бобиам бечора ята шишта шиштаст, иқа фикр кардааст, гуфтааст: «Бачам, шумоам бачаҳои хубен, ӯам бачаҳои хубанд. Ахмақ инами мо будем дар ҷавонимон, ки омадем дар ҳамиҷа хона кардем дар байн. Ҳозир халқам ҳамун шидааст, миллиҳотам одамои хубен, демократотам одамои хубен. Ахмақ инами мардуми тоҷик аст, ки дар Тоҷикистон таваллуд шидестанд. Дар байни шумо ид мегем бихер, румол табигӣ, уд меге румол бидоз, ид мегем ки кирта эзори кишоди чӣ напӯш, иш мега ки бупӯш. Ҳамин байни худотон миллову демократу разбор отона кунед, байни худотон ҳал кунед ҳамин масъалара ва бибурӯед, сари як қарор биен, ҳам мардум да як чи эълон кунед, ҳамин мардум ҳамун корра бикунад. Дига ин намешава ки ит бугӯй бупӯшу, дигариш буга напӯш. Ҳамин хел нест». Дӯстои азизам, бигем ки ростӣ, ҳаки дар ин масъала гап задани набудам, не ки омади гап шид, гуфтам, рафтам, ана омади гап да гуфтам. Бародарои азизам, бигем, воқеан бо тамоми мардуми, бигем ки халқи сарзамини Эрон, новобаста аз дин мазҳабшон ва ҳамчун як инсон ман ҳамдардии хидмат барои ӯам, ҳамчун як инсон, берун аз дин мазҳаб, берун аз тамоми чиз, ҳамчун инсон ҳамдардии хидмат баён мекунам ва воқеъ ҳамдард ҳастем. Президентотон, бигем ки инсон барои миллат кӯшиш мекард, талош мекард, то он ки ҳами Сарзамини шумо ҳам мисли сарзамини мо инам хел ба коми ову алову оташ гирифтор нашавад. Ман ростӣ на он қадар, бигем, ки дар сиёсати Эрон маълумот дорам, барои он ки аслан барои ман, бигем, он қадар интерес надорад ва агар интерес ҳам дошта бошад, на он қадар аҳамиятш метам, барое ки мегӯянд ку аввал куни хита тоза ки, баъд куни дигарро бубукаш мегӯянд. Аввал бояд мо кишвари худмона бибинем, дар ҳолате ки кишвари худмон истодагӣ дар ин ҳол, баъд аз ӯ мо бигем, ки дигар кишварҳоро гап занем мешавад. Албатта ки сарзамини Эрон, бигем, яъне сиёсати Эрон, ман намефаҳмам, ёд надорам, кадомеро ба Тоҷикистон тасмим кардан, накардан, ира ёд надорам. Шояд карда бошанд, шояд накарда бошанд. Хулас, кишварҳои худшон аст, ба рости худшон аст. Дар бораи, бигем, ки ин Афғонистоншам чизе намегум, дахолат намекунем. Сабабеш ки ино кишвари худшон аст, худшон метавонанд, бигем, ки ҳамон масъалаи худшон ҳал кунанд. Мо ҳамчун як ҳамсоя ҳастем ва мушкилии дохилии хонаи касе ҳамсояда мо кор надорем. Ҳамчун ҳамсоямон боша, агар ҳамчун инсон рафтор мекунем. Дар қишлоқ ҳам ҳамин хел аст. Мо ҳамсоямон, мисол, проблемаи дохилӣ дорад, занаш қати ҷанг мекунад, гудакш қати ҷанг мекунад, мисол мегирем, мо дахолат намекунем, барои он ки хонаи ӯ аст, гудаки ӯ аст, зани ӯ аст. Мо қатъи ӯ дар кӯча ё дар ҳамсоягарӣ мисли ҳамсоя рафтор мекунем ё доди гирифт, рафту омад мекунем. Ва ҳамчунонам ки хонаи мо ҳаст, касе ҳамсоя ҳам дар оҷа, бигем, ки ҳаққи дахолат кардан надорад, ки дар хона мо баъзе мушкилиҳои худмона ҳал кунем, як ҳамсоя дахолат карданда ҳақ надорад. Мисол, дохили хонаи мо ҳаст. Мо ҳам ҳамчунон дар ҳамсоягарӣ, дар кишварҳо ҳам ҳамин хел ҳастем, яъне мушкили дохили хонаи худшон аст, ҷанги ҷанҷоли дохили хонаи худшон аст, худшон метавонанд ҳал кунанд худшон. Мо ҳамчун, бигем, ки як ҳамсоя рафту омад, доду гирифт, бигем, ки ва ғайра, корҳои худмона анҷом медиҳем ва ҳаққе ҳам надорем дар дохили хонаи инҳо дахолат кунем ва, бигем, ягон гапи чапи зиётӣ, ягон гапе ки барои мо зиётӣ боша ва барои гапе ки ба оно зиётӣ боша. Яъне аз ин чизо ҳама вақт бояд максималӣ бояд мо худдорӣ кунем. Чи давлат чун исломӣ аст. Бибинед, як хона аст, дар як қишлоқ зиндагӣ мекунӣ, ҳамсояи та дасти чапат, мисол, як оилаи намозхон аст, ҳамсояи дасти рости дигар задагия майзада аст, мисол мегирем. Ҳарчам ҳамсоят аст, дигар ӯра ҳеҷ кор дар зиндагиу дахолат карда наметонем. Ҳамон вақте ки гиребони ҳамсоята мегирӣ, то он вақте ки мая зада дар хонаи ти ягон лезить накуна, ягон санг напартоя, ягон деволта чапа накуна, ягон, намедонам, ягон кор накуна, агар даст ба гиребон намешавӣ, то он вақте ки мезана, ба рости худаш зада гаштан мегирад. Инами хел аст. Ҳами давлатдориам ҳами аст. То он вақте ки он ҳамсояҳо дахолат дар сиёсати мо намекунад, яъне ки он кишварҳое ки хоҳишҳои Эмомалӣ Раҳмона иҷро мекунанд, бигем, қапида моро додан дар Эмомалӣ Раҳмон, яъне ин росту рост дахолат ба сиёсати дохилии мо мешавад, барои он ки мо як сиёсатмадор, яъне ки як инсони дар оппозитсия истодагӣ ҳастем ва дар сиёсати кишвар аралаш ҳастем, дахолатдор ҳастем. Ва дар инҷа ки мора Эмомалиро пуштигирӣ мекуна, мора мехапа, дар Эмомалӣ мета, ё ки мора пуштигирӣ карда, Эмомалиро ягон кор мекуна, яъне ин чиз прямой дахолат, бигем, дар сиёсати дохилии мо мешавад. Ҳар кишваре ки дар ин дахолат ба сиёсати дохилии мо мекуна, яъне ҳамин тарзам агар дахолат куна, бигем, ки Эмомалиро аз пушти мо шида Эмомалӣ да ягон зиён бирасона ё аз пушти Эмомалӣ шида да мо ягон зиён бирасона, албатта ки мо ҳам дар сиёсати онҳо маҷбур ҳастем, ки дахолат кунем. Барои чӣ? Барои он ки онҳо дар сиёсати мо дахолат доранд. Аммо бига, ки не Эмомалӣ Раҳмон ё ки не Астанаев Ё ки Астана. Ман дар сиёсат байни шумо дахолат надорам, мушкилии хитон аст. Ман на аз пушти ту да Эмомалӣ чизе мегӯм, на аз пушти Эмомалӣ тира меқапам, да Эмомалӣ меспорам, як кори дигар мекунам. Ин чиз нест. Ту озод ҳастӣ, метавонӣ ҳар ҳаракатта кардан мегирӣ, тамом рафтан меги. Эмомалӣ тира террорист меги, экстремист мега, дигар ӯ ихтиёри худш аст. Ва ту Эмомалиро диктатор мегӯӣ, ҳар чизе мегӯӣ, ӯ ихтиёри худ аст. Мо ҳамсоягарӣ ва ҳамкоримонро кардан мегирем. Ин сиёсат сиёсати дохилии шумо аст, хитон байни хитон ҳал кунед. Ман ҳеҷ вақт тира қапида дар ӯ намеспорам ва ҳеҷ вақт иҷозат наметам, ки аз кишвари ман ба ту хиём зарар бирасонад. Тамом, ин масъалатона дар дохили хонатон ҳал кунем, масъалаи сиёситона. Яъне ин гапа ман мегӯм, инаи ҳамсояи ҳақиқии ман аст, барои он ки ин дахолат намекунад дар сиёсати мо, яъне байни мо, кашокаши мо қатъи Эмомалӣ Раҳмон аст. Яъне ман инра аз ҳамсояи ҳақиқӣ медонам. Ман фикр накунам, ки Афғонистон, мисол, ҳамсоя кишвари мо Афғонистон ҳамин кора бикуна, яъне аз пушти мо да Эмомалӣ зиён расона ё ки аз пушти Эмомалӣ ба мо зиён расона. Вақте ки мо сафар кардем ба Афғонистон, моро қапида дар Тоҷикистон споридан, яъне аз ин чизо намекунад. Барои ҳамиам мо шахсан дар сиёсати Афғонистон кор надорем, байни хичон ҳал кунад, мо ҳамсоягаримона давом метиҳем. Ва аз он ҷумла Эрон ҳам ҳами хел аст, яъне ки Эрон қатъиам ҳами аст. Мо дар дохили сиёсати дохилии оно коре надорем, хичон метавонанд ҳал кунанд. Ва аз он ҷумла Ӯзбекистонам, аз он ҷумла Қирғизистонам, то он вақте ки онҳо дар сиёсати мо, яъне, дахолат накунанд. Агар касе аз моро, бигем, Ӯзбекистон боздошт карда дар Тоҷикистон бита, касе аз моро Қазоқистон ё Қирғизистон боздошт карда бита, яъне мо дар уҷа кордор ҳастем. Албатта ки Қазоқистон ин кора кард, 100% ин кора кард ва Ӯзбекистон ҳам ин кора кард, иҷозат дод, ки бо территорияи, бо ҳамун замини Ӯзбекистон, яъне, гузаронда бурда шава инсонҳо. Ин кора кардан ино. То дора Қазоқистон, Қирғизистон ин кора кардагӣ нест, барое ки хай дар уҷа набудем. Шояд мебудем, агар мекардам, гуфта намешавад. Дигаре нами аст, дӯстои азизам. Ба ҳар ҳол, мардуми Эрон дар ин рӯзи сахт, дар ин рӯзи сахт ба мардуми Эрон бигем, ки ҳамдард ҳастем, ба дардшон шарик ҳастем. Ба ҳар ҳол, ба наздикони, бигем, президент ва ба дигар инсонҳое, ки ба наздикони ҳамроҳи ӯ будаи инсонҳо, чи аз посбон саркардагӣ, аз дигару дигарон, ба ҳамаи оно, аҳлу оилаи мо ҳамдард ҳастем. Ман фикр накунам, ки, яъне, Эрон мешкана. Албатта ки не, Эрон намешкана. Хаяк як президент буд, ба ҳар ҳол, як хизмати халқи миллат шуда буд. Ман фикр кунам, ки Эрон ба наздики як интихобот ҳам мегузаронанд ва интихоби дуруст ҳам, бигем, ки мекунанд барои президенти оянда, ки мисли ҳамин ҷавонмард барои хизмат барои миллат, гӯем, ки аз марг наметарсидагӣ, бигем, ки раҳбари хичона интихоб мекунад. Дӯстои азизам, дар охир гуфтанӣ ҳастам: амнияти азиз ва, бигем, сарбозои азиз, гӯш накунени генералҳое ки дорен, гӯш накунени президенте ки дорен. Имрӯз мардум зери мусибат ҳастанд, ҳамаи ҷоро ов зад, кӯмак лозим аст, қувват, қувва лозим аст. Агар ман мебудам дар Тоҷикистон, агар маблағ намедоштам, пиёда пиёда мерафтам ба сари ҳам мардумам, қишлоқода, ки чӣ кор кунам. Як сангам бинам, ин тараф монам, яъне ки ин хизмат аз ман буд. Не ки, аммо бигем, ки ҳама ҷои мардум дигар боқимонда рақс бозӣ дорем. Мо мебинем Туркияра, намедонам, я заминларза шида буд, хестен Тоҷикистон гирья кардем, ҳаматон гирья кардем, курпача ҷамъ кардем. Дар Афғонистон ҳам ҳамин хел шида буд, ҳамин кора кардем, ҳамин хел аст. Дар Қазоқистону Ӯзбекистон ҳам ҳамин кора кардем. Аммо мусибат дар хитон омаданда оби чишмотон буд шид, чӣ хеле шид, ки дигар на гирья карден, овозотон хаста шид, дигар на овоз бироварден, ки бихезен, як сар садо кунен. Бихезен, сар садо кунен, ҳамватанои азизам, овозҳои хитона бирорен. Тарс ин шуморо оқибаттона инами ҷо овард, расон. Натарсен аз ягон чиз. Дар як сар я мурдан аст. Имрӯзам мембирӣ ва фардоам мембирӣ. Нашавад, ки ҳам қиссаи ҳам мусафед шавад, ки дар кӯдакиш мурда буд. Як мусафед дар кӯдакиш мурда буд. Яъне чӣ хел мусафед дар кӯдакиш мембира? Ин ҳами дигар мо дар кӯдакимон мурдагӣ ҳастем. Мардуми Тоҷикистон таваллуд шида мурдагӣ ҳастем. И тарафмон, яъне ғулом ҳастем, дарбадар ҳастем, хокбасар ҳастем. Дар Тоҷикистон, бигем, ов мия моро мекиша мерава, халқмона ҷазир мекунад. Дар Россия ғуломӣ мекунем, уҷа мекишанмон. Дигар дар зимистон хунукӣ угарҳои кӯмир мекишамон. То кай дига и чиз аст? Мо дигар таваллуд шидему дигар ҳаққи зиндагӣ дар дунё надорем. Фақат мо як, бигем, ки ғулом ҳастему халос. Бо ихтиёр, ҳатто ки либосе, ки имрӯз ман пештара гуфтам, либосе, ки ҳатто ки мо мепӯшем, бояд ба ихтиёри мулло ё ба ихтиёри Эмомалӣ бояд пӯшем. Яъне ин чиз Эмомалӣ дар маъқул нест, намепӯшем, ва дигареш дар мулло маъқул нест, намепӯшем. Ин чӣ зиндагӣ аст аслан? Мо кай ихтиёр ба худмон мемонад? Ин чӣ аст, ки мо ҳаққи зиндагӣ кардан, ҳаққи либос пӯшидан, ҳаққи хӯрданмон, ҳатто ки дастархонамона Эмомалӣ бихеза, якним ба якним чен кина, ё ки бигем, ки боз қонун бирора, бига, ки тамом идгардак ман аст, ё ки тамом дигариш ман аст, тамом фалониш ман аст. Ин чӣ қилиқ аст, ки мо ҳаққи зиндагӣ кардан надорем? Ҳар чизе, ки Эмомалӣ мехоҳад, мо ӯра зиндагӣ мекунем. Ин чӣ аст аслан кадаш? Мефаҳме намера? Мо ҳам инсон ҳастем, мо ҳақ дорем. Мо гӯсфанд нестем, ки ҳар чи ки дигар соҳибомон пешмон партоя, ӯра бихӯрем. Имрӯз дигар ҳоли мо аз гӯсфандам бад шидааст. Гӯсфанд гӯсфанд аст, агар гишна мона, баъс мекунад. Як рӯз овуш нате, оғила дар сараш мевардора, баъс карда. Неки мардуми Тоҷикистони моро бибинен, бовар кунен, чени як гӯсфанд, бигем, ки эҳсосоти зиндагӣ надора. Гӯсфанд эҳсоси зиндагӣ дора. Гишна мона ё ки овуш нати, баъс мекуна, оғила дар сараш мевардора, баъс карда, беостановка баъс мекуна. Неки ов задааст ин миллата. Нон надоранд, ов надоранд, дар кӯча мондан, хона надоранд, чизе надоранд. Якташ сар садо намебурора, якташ гап намезана. Пас и дигар эҳсосоти мо аз эҳсосоти гӯсфандам поён рафтааст, ки дар тамоми ҳамин чиз ақаллан як бор ба нагем биромада. Мефаҳме намера? Бояд ин чиза биброен, садо кунен, ҳақтон аст, талаб кунен, аз гиребонаш бигирем. Президенти бихе, дар куҷо ту ховӣ? Ина президенти Эрона бибин, дар сафарҳои корӣ рафта ҷон дод. Ту куҷо дасти бутылка али гуфта, бигем, ки аз ин чизо бояд ана, яъне спрос кунем, саволу ҷавоб кунем, биброен. Ҳамватанои азиз, бас бидаги. 30 сол шид хомӯшии шумо, 30 сол. Мефаҳме намера? Ман намефаҳмам, ин мардуми мо чӣ эҳсос доранд, чӣ хаёл доранд дар сарошон, ки чӣ бояд кард. Тақдир аз азал гуфта, дига хов рафтан мегирен. Амта чӣ ба талаб намекунен? Вертолёт кани, куҷо шид вертолёте, ки набираи Эмомалӣ Раҳмон кайфу сафо мекарду мегашт, айши ишрат мекард бо ин вертолёт? Куҷо шуд ин вертолёт? Барои миллат наёмада истодааст. Эмомалӣ Раҳмон барои шумо 50 дирам расход намекунад, 50 дирам. Мефаҳме намера? Оли бо документотона, оли ӯ одамое, ки халқе, ки документошона ов бурд, ҳуҷҷатошона, чи права боша, паспорт боша, ҳамаи чиро ов бурд. Ҳоле бо шумо пул метиҳен, 300, 400, 3000 сомон, 2000, 3000 сомон пул метиҳен, ки то ки ӯ праватона бо то паспортотона, то дигар чизотона, яъне барқарор кунед. Ҳоле Эмомалӣ ҳисоби китоб дорад, чанд одам документ мекунад. Ин сол документҳои хона кардан дар кор, ҳоле бо хона мекунед, стройматериал харидан дар кор, ҳамаи пул аст. Ҳамаиро Эмомалӣ Раҳмон ҳисоб карда истодааст, ки чанд қа пул мешавад. Ҳоле Эмомалира дипломатош аз дигар кишварҳо барои мо ёрдам кунед, пинҳонӣ пул талбидестанд, миллион миллион долларҳоро металбанд, мегиранд, меоранд, байни аҳл авлод худшон тақсим мекунанд, мезананд. Хоб, мефаҳмед? Бо плюс шумо бо мондагӣ, зинда мондагӣ гову молтона мефурӯшем, ба Эмомалӣ метиҳем, ки Эмомалӣ Раҳмон ба шуморо коғаз фурӯша ба ном паспорту, ба ном намедонам, як прававу дигар чиз фурӯша ба шумо, на он чизе ки барои шумо бепул дода мешавад. Оли чӣ қадар загранпаспорт мекунем барои Россия рафтан, бо Эмомалида 1000 сумӣ меспорен, 100 долларӣ метиҳен, то ки Эмомалӣ ба шумо паспорт бита. Ку биё бугӯ, ки паспорти мара об бурдагӣ аст. Эмомалӣ мега, проблемаи тай, об бурдааст, пул абти 1000 сум. Мо паспортат метиҳем. Мефаҳмед? Барои ҳама ҳамватанҳои азизам, худотона ба даст бигирен, бихезен. Ба ҳар ҳол талабтона кунен, ҳақтона талаб кунен. Дига саломат бошед, ҳамватанҳои азиз. Ва бори дигарам дар охир ҳамдардии мо ба кулли мардуме бигем, ки ҳамзабони мо, форсзабони мо, Эрон, ки раҳбариятшон, яъне ба як дар як ҳолате бигем, ҳолати корӣ, сафари корӣ, дар як ҳолати нохуб бигем, ки дар чархбол оли ёш буд, аз олам гузашт. Ба ҳар ҳол ҳамдард ҳастем, ба кулли мардуми Эрон ҳамдард ҳастем. Саломат, сарбаланд, хонобод бошед.